ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. Бомбаандози веддаи амрикоӣ ба сӯи як пойгоҳи низомӣ дар уқёнуси Ҳинд парвоз кард. Имрӯз президенти давлати исломии Эрон мехоҳад ҳафтаи дига бо лидерои ОАЭ, Турсия, Ироқ ва Катар вохӯрад. Муҳтарам президенти давлати исломии Эрон, имрӯз рӯзи вохӯрӣ нест. Агар шумо, муҳтарам президенти давлати исломии Эрон, дар байни 48 соат зарбаи хуб назанед, войбазо, ояндаи мардуми исломии Эрон ояндаи Ливияро интизор аст. Муҳтарам президенти давлати исломии Эрон, бояд лидерои давлати исломии Эрон бояд 15 сол пеш вомехӯрданд. Дар байни 15 сол расходи США, НАТО, Европа, муҳтарам президенти давлати исломии Эрон, 518 миллиард доллар аст. тайёри сахт дида ҳастанд. Мехоҳанд ки давлати исломии Эронро аз байн баранд. кори хато мекунед, муҳтарам президенти давлати исломии Эрон. имрӯз рӯзе аст ки зарбаи хуб зананда аст бо душман. аввал бояд шумо чӣ базое ки ҳаст дар территорияи Сурия бояд шумо нобуд кунед. ин рӯзо чизе ки аз давлати исломии Эрон, ракета, беспилотник, бо душман шумо роҳӣ кардесен, муҳтарам лидерои давлати исломии Эрон, 70 то 80% дар территорияи Сурия нобуд шудааст. ман намедонам шумо чӣ фикр доред, муҳтарам лидерои давлати исломии Эрон. хуб фикр кардан дар кор аст. муҳтарам президенти давлати исломии Эрон, шумо лидери хуб ҳастед. фикри хуб кунед. бо душманотон во нахӯред. ин давлатҳо, имина ОАЭ, Турсия, Ироқ ва Катар душмани мардуми мусулмони Эрон ҳастанд. агар душман намебуданд, натора дар территорияшон роҳ намедоданд. муҳтарам президенти давлати исломии Эрон, як ҷаҳон ташаккур ҳамватанони азиз.